ватан дуруд. Ҳамватан умедворам ки ҳама каса яхши сиҳат саломат боше. ана рости як биёдари қанд пишор як таи 3-4 видеода бигем қариб ки як коммент кардаги аст. ман ҳамаи комментҳоро назар мекунам ва як коммент яъне ки ака Санаев фикр назари шумо оид ба партизан чӣ аст? ки фақат ҳамон ҷавон хостааст дар бораи партизан бигем ки суҳбат кардааст, фикр назари мара хостааст фаҳма дар бораи партизан, яъне партизанӣ чӣ аст, яъне чӣ фикр дорем шумо дар бораи партизанӣ? чор бигем ки саволи хуб. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? аввал пеш аз ин дар бораи саволи бародар дар бораи партизан чӣ аст, партизанӣ чӣ аст гуфтан, бигем як соз ташаккур бародар. имрӯз, яъне имрӯз якшанбе шид, саҳар шида истодааст. имрӯз дар канали, яъне бегаҳ соати 6 ба вақти Полша, 7 Москва мешава, 8 мешава, намедонам соатҳоро. хулос дар канали адвокат Муаззама Қодирова бигем ки як суҳбати ҷолиб мегзара имрӯз бегаҳда. ҳатман бигем ки бигзарен дар уҷа суҳбат мекунем. айнан дуруягида суҳбат меравад дар уҷа имрӯза мавзӯъшон. ман хабарша ёфтам дуруягӣ, яъне короче двухличност, инсонои дуруя. дар ҳамин мавзӯъ ман гуфтанӣ дорам. ҳатман кадоме ки обуна нашидем, просто ҳамн обуна каҷиқида монен дар уҷа. вақте ки барнома сар шид, бояд шумо да хабар биёя, шумо да хабар биёя ва шумо битонед ки тамошо кунед, ҷа дастгирӣ кунед. аслан партизанӣ ҳам ҳамин аст. бибинед, мо аз мардум намедонам партизанӣ ё революсия. номерома пурсидааст бародари азиз. номерома ман ростӣ дар иҷа дода наметавонам. агар номери ман муҳим боша, гуфта чанд борам бародарам гуфтам дар фейсбук мессенҷ личкаи мада бинависен. Акмал Астанаев 3-4 фейсбук дорам, ҳамаш дар навишта монен. ман як сеташа истифода намебарам, якташа ё ки фейсбуки ходими халқ, яъне ки ходими халқ аст. дар ҳамонҷо метавонед ки дар личкаш бидроен навишта монен. ман амро як мекушам, фикр кунем ки бародаро контрол мекунам. ва баъд номер дар кор боша сахти, баъд агар ягон гапи зарур боша, шумо гап зада натонед дар уҷа, шумо баъд метавонем ки ман номеромо битунтам бародарои азиз. аммо дар айни ҳол ман номера дар интернет додан наметавонам. бибинед дӯстои азиз, агар киёзи ман ҳамон бародаре ки савол додааст, фикру назар шумо дар бораи партизанӣ чӣ ҳаст бига агар, хуб дар ҳам бародар як саволи оддитар метиҳем ки мисол гирем, худат бародари азиз савол додист, як фикр назар та эфир ки гуфта хоҳиш кардӣ бугу гуфта, якам фикр назар ма мегӯ. бибин бародари азиз, худат дар бораи мошинои оддӣ бигирем, агар як жигули аз як бигем ки BMW X6 чӣ фарқ дора бародар? Ягон фарқ дора? мисол да агар гирем, ё ки бигем ки харраи мошин чӣ фарқ дора? мисол
yoki diğer texnologiyalar bigirib сравнивать кинем-да шумода чӣ фарқ дора ҳозира yoki телефони кнопочни аз ин телефони сенсор чӣ фарқ дора яъне пешравӣ аст бале партизанӣ ҳаст ман ира отрисат намекунам ҳаст аммо бубинед ки партизанӣ замоне буд пинҳонӣ мисол ҷамъ мешида ӯ вақтҳои хеле интернет набуд хабар набуд ӯ хатхатак мекардан ба якдигаришон сифрҳо қатъи ёки ягон аломати ягон знакҳо буд дарахт навиштагӣ бошад значит фалон чиз аст ситм навиштагӣ бошад фалон чиз аст шифр навиштагӣ бошад падаринган алад ҳай ки бигзар бира и паласа мегирем и паласа мегира айдимо и паласа мегирем и паласа мегира айдимо ёки ҳамин раҳа намедонам думдуми мо омаданиям мисол да хеле баъд ҷамъ мешидан баъд як амало мекардан ба мо рости худшон аммо ҳозир соли замона бубин бародари азиз хиди агар мо душанбеи замон қадди душанбеи замона нигоҳ кунем корои партизанӣ мо тағйир доданӣ ҳастем системара яъне ки як ҳукумата иваз карданӣ ҳастем аммо одамое ки ғасб кардагӣ ҳастанд конститутсияи моро таҷовуз карда истода мо иваз карданӣ ҳастем намедонам аммо ҳамин коре ки мо мекунем ҳамин партизанӣ аст просто ака бигем хеле онлайнӣ ширкат ҳамин чиз аст дигар ман дар ин бора ягон чи гуфтанӣ нестам аммо агар ман партизанҳоро агар кам интересоват карда хонда бошмам корошона ӯ фарқкунанда ҳаст яъне ӯ замони қадар техника технология рушд надошт бигем ва мешид ки пинҳон шавӣ мешид ки як кор кунӣ ҳозир дигар дар ҳар як симчӯб як камераи истодагӣ аст охир шабу рӯз ҳамун записат мекунад мисол да дар ҳамин полшам бигем мегӯянд ки мисол аввал дар берин ягон чиз мемондӣ резка медиздиданд хеле замонҳо буд ҳозир ҳеч ка намедиздам ӯ чизҳоро барои чӣ барое ки даҳни дари подъездам аст дуруни подъездам аст ҳар як этажда камера мондагӣ дуруни лифта мондагӣ болои дарои ҳар як хонада камера мондагӣ иши тараф нигоҳ дора иши тараф нигоҳ дора меброи кӯчада камера мондагӣ камера дигар ҳам дар кӯча агар ҳуй монам намегириш ака мо намегӯем ки иҷа скори бидаст мо намегӯем ки иҷа ака мардуми полша дизд нестанд ёки мардуме ки аз берун меоянд дар иҷа дизд нестанд ёки мебинанд як чизе мондагӣ аст чизи хуб аст ки ура намедизданд намефурашон бидизда инакда гуфти ҳамон гапо хидмам ягон чира мебинем ягон велосипед ягон мототсикл ягон чиз дари ҳои мондагӣ дилат мекашад як сувор шавад надиздиам як сувор шавид меояд не ки наздик намешавад барои чӣ барои он ки медонӣ ки ҳама ҷо камера мондагӣ якта камера да биғалт меёванад охир 40 секунда меёванад мебаранд капа дуд кайгай чӣ қадар штрафу чӣ қадар зиндону капа дуд мекунад барои ҳамун мисоли диздии чиз аз байн рафт дари давлату диздира камера аз байн бурд инами усталбо ҳамаш камера задагиай пашти через яташ ҳамун то куҷоира як камера мегира ку тарафша гирифта наметона уҷа тайдига задагиай ки ӯ тарафша бигира инами раҳода нахел ситмбо задагиян ҳама тараф ицу ӯзу камера задагиян бигем ҳамин яъне ки инора ба зурӣ ба зулм ба ин чиз набурдан диздира ҳам хел мондан ки марҳамат бидизд дигар ҳеҷ ҷо рафта наметонӣ медизди дизда мезанӣ штрафат мекунад зиндонат мекунад проблема мешавад ва худот хати сиёда меғалтӣ барои ҳамоам бигем ки ҷода диздӣ намешавад аммо мешавад диздӣ медонед чӣ хеле ҷода баъзе ҷоеда ки ҳамун диздо медонанд ки мисол одам мегирифта ки нами территорияда камера нест мошинора балонуша медизданд баъзе ҷое ки камера надорад медизданаш
ягон ҷои шак шубҳа надорад, аммо ӯ намедонад ки уҷа камера надорад, и тарафу тарафш камера дорад. Баъд аз як муддат камераро мекунанд, мисол шавида чанд одам мегзарад, як се кас гузашта гайрас мекунанд, меёванаш, мисол гирем да. Хулас ин чиз бигем ки диздира аз байн бурд, яъне ҳамун камера ва партизанӣ ҳам ҳозир дар Тоҷикистони мо агар бигирем ё ки дар дигар давлат ҳам бигирем кардан, мисол мо шояд ча бикунам. Ман ягон фикр назар гуфтан надорам, аммо ҳамон рушд кардааст замона, яъне технология, техника, бигем ҳамон пешравӣ ва фикрҳо ҳам дигар хешид. Шояд ҳозир ҳамон партизанои ҳамон даври замон мебуданд, агар ҳозир худошонро овора карда дуруни ҷангал ов ва ғайра чизо дар худошонро наметиқиданд, намезаданд, дигар программа қати революсия мекарданд. Аммо ҳар чиз худаш ҳамон замони худша дорад. Ҳамон партизанӣ ҳам як замони худша дошт бигем. Ва аммо ин чиз бигем ки популярности худаш замони худаш да буд. Ҳозир бигем ки мешава карда, манам ягон гап надорам, мекардаги одам мекуна, аммо поправит кунам. Ягар ман дар бораи партизан, яъне ҳаракатҳои партизанӣ на он қадар маълумот дорам, рости бигӯям. Ҳами кам кам хондагӣ ҳастам ки мисол революсия, партизанҳо чӣ кор мекарданд, хат менавиштанд, шаво партизанӣ баъзе инсонҳо фикр мекунанд аммо рафтан, задан, куфтан, шав ягон кира киштан ҳам хеле мегӯянд партизанӣ. Партизанӣ як чиз аст. шаво хат тақсим мекарданд партизанҳо, газетаҳоро чоп мекарданд, печат мекарданд, хатҳоро менавиштанд, камбудиро, ҳамаи чизоро. Аммо инаи хеле биромада интернет набуд ки як ҷо бига халқ бибина, бишнава. Ва уно чӣ кор мекарданд? Уно ҳамон ҳамин чиза, ҳамин партизанӣ асоси кори мо карда истодем, партизанский кор аст. Ва уно менавиштанд барое ки да даст назанад, шавошав хонаҳои одаморо тақсим мекарданд. ҳозир чӣ ҳоҷият дорад ки ҳамин гапи маро навишта тақсим кардан, дар ҳолате ки ман метавонам инамиҷа гап занам ва шумо дар интернет тамошо кунед. Дар хонатон, дар кӯча, дар автобус, дар любой ҷои дилхоҳ бишинед ҳамиро тамошо кунед. Дар ҳолате ки ҳамон ӯ шаву рӯзо партизанҳо менавиштанд ҳамонро. Мисол ҳатто ки ӯ як камера надоштанд, ё агар камера медоштанд, сёмка мекарданд, касета мекарданд, мардум видео надоштанд, видеокасета монак ё диск монак, ин чизо набуд ӯ замонода. Ҳамаи ҳамон гапҳоро менавиштанд, аз он ҷумла Эрон ҳам хеле революсия кард ба хат. Дунё ҳам хеле. Аммо он чизе ки мо аз ҳамон партизанӣ ҳам кори болотар карда истодем, ки партизан менависаву тақсим мекунад идеяра ва мо ӯ идеяра открита гуфтем, открита рафтем бигем муқобили Раҳмонов ҳукуматаш шапидем, биромадем, гуфтем гапҳо қатъи Раҳмонов каштал ба каштал шидем, гирди атрофи Раҳмонов қатъи каштал ба каштал шидем, Раҳмонов ай главни худ дроварда, ай чорни худ гирезондем. Дигар ягон коре намонд ки мо накунем. Аммо гап дар сари менталитети мардум рафта истодааст. Умуман фардо ҳамин дарӯягӣ ё ки бигем ки дихаёлӣ ҳамин барномаи зур аст. Ман гуфтани зиёд дорам, аммо ӯ барномада мегӯ гапҳоро ҳамаша мондагӣ шаку бопиша дар ҳамон бораи дарӯягӣ дар барномаи Муаззамахон Қодировада мегӯ. Хулас ҳамин корам партизанӣ аст. Хей агар ки интернет ки нафорида бошад,
коғазак када мардумода тақсим мекунем хона ба хона шаво. Фардо бигем ки мардум бигирав коғазака бихонану ва чӣ камбудӣ аст чӣ бебудӣ аст ки аз он мардум хабардор шавад. Шумо метавонед ки хеле партизаниам кунем мешава, аммо мо партизании интернетиш мекунем, яъне ки не хеле ошкор гап мезанем ва дигар кор. Дар борае ки бигем ки бираю ора бизаниву бикишиву бикӯбиву намедонам як кори дигар кунӣ ва кира мекунӣ аслан? Кира карданӣ? Ман намедонам тоҷики хичаво брава утра бикиша тура брай бикишӣ утра бидизда ты бидизди намедонам ки чӣ хеле мешава дигари кор. Аслан чӣ мешава номаълум аст дига ин тарафаш. Таваккалш ба худо мешава. Аммо муҳим нест утари агар ки ура қасд мегирам якдигари қасдгирак кунем гӯй. Муҳим нест Тоҷикистон да бирай партизан шавад. Ҳамаи авлодошон дар хориҷанд. Ҳамонора ҳама авлодошон хориҷданд. Ҳамин хориҷ намешава партизанӣ кунӣ. Меқапиятша партизаниш мекунӣ халос. Таваккалш ба худо мешава. Умуман ҳам хеле бародар, аммо дар бораи ҳамин чиз ман хеле тасаввурот дорам. Яъне ки қасдгирак утра мезана тура мезанӣ, тура метарсонӣ утра метарсона. Хулас сиёсата як тараф мемонӣ якдигар таҷовузкунак када мегардӣ. Яъне ки ҳам хеле ман фикр мекунам. Яъне мақсади бародар ҳам хеле бад. Дар бораи партизан чӣ кор мекунӣ? Мисол баъзи партизанҳо аст, ин дар Россия шида истодааст. Раҳое ки тарафи Украина меравад, раҳои оҳан, танк, тиру туп мебаранд, вагон қатӣ, ҳамун раҳҳоро вайрон мекунанд. Ҳамун раҳҳоро вайрон кардааст. Мисол гирем баъзеш дар таи ҳамун релес граната мемонад. Ҳамун поиз бигем ки ту ҳамун давленира ки ҷиқид мекафа, раҳи поиз мекафа, бигем релесҳоро брида монда истоданд. Хеле мебаранд ки то ҷоеро ки вақти болошта поиз омад фурӯ мерава, яъне ки чапа мешава. Аки хеле партизаниам ҳаст бигем ин тари коро мекунанд. Аммо вуҷуда дига камера хеле чизо нест. Дурони ҷангало мо ҷангал ҳам надорем. Ҳамун қаққаҳо пушта дорем. Мешава бирай дар ягон кӯҳ ба ҷо шавӣ бестӣ. Ягонташ меомад дамгири кӯҳ да. Ву дар даруни шаҳранд. Аммо партизан ҳам бошӣ бояд мардум тра поддерживать кунад идеята. Мисол идеяҳои партизанҳоро агар мо нигоҳ кунем, миллат поддерживать кардаги аст да. Халқ поддерживать кардаги аст. То ки ҳамин вақте ки ӯ мезаданд як кор мекарданд, мардум ӯро ба ҷо мекарданд, мардум ӯро ёрдам медоданд, мардум ӯро либос медоданд. ҳозир даи ватани мо фарзанд падара фарзанда фурӯхта истодааст. Дигар дар чӣ хеле партизанӣ мекунӣ намедонам. хеле ҳаста. Дар ҳамин бора як одам қатъи ҳамин рӯз камтар суҳбат кардем. Ки мега аз танаиф та ҳамаи ҳамун гапҳоеро мегӯӣ ки оянда дарди сари худат мешава мега да. Мегӯм кадом гапи ма дарди сари ман мешава? Мегӯи хеле сиёсата мегӯи итар аст утар аст. Фардо дигар мардум хита мегам тари дигар, яъне ки бояд мардум надонадам сиррои сиёсата. Ман аслан гуфтам охи ҳаматан ман мехоҳам ки мардуми ман дона сиёсата. Мардум дона, ман мардум. Барои чӣ? Барои ки мо
давлат ҳамроҳи мардум управлят кардани ҳастем. пас дигар ман ки аз мардум пинҳон кунам сирора, ман ки мардума фақат ҳетет кунам барои инқилоб кардан, баъд аз инқилоб кардан ма баъд бо ёра бо ҳамун сирои фанд қатъи ёра фанд кунам. И чӣ революсия боша? ман намехоҳам гуфтам мардуми ман, мардуми Тоҷикистони мо надона ки ин чиза сиёсата, каҷиву ростии сиёсата, пастиву баландии сиёсата. ман мехоҳам кӯдакҳои говорабдагии мо бидонанд ира. мо бо миллат ватан месозӣ, худат тоқа наметавонӣ сохта 12-13 нафар якта хита депутат эълон мекунем, якта дигата президент мекунем, якта ди бидава айдам би косау таваққа биги бидава авқота биёр, авқотира проверка ки баъд бихӯра, баъд ана биги ира шамол бите температура кадаги баромад дорад, зала рост кунем, устала. ин ахмақӣ аст. вақте ки мардуми ту аз ҳамун сиёсата намефаҳма, дига давлатсозӣ нест. бозам ҳамун мардума гусфанд кардан аст да. ту мебарои лахатрон кардан, барое ки медонӣ ки мардум намедона пасти баландии сиёсата, чапу рости сиёсата, фанду фреби сиёсата намедона, ту мардума лахатрон карда гаштан мегирӣ далши. ман барои чи мегум ин чизоро ки мегум мардум бидонанд аз ин чизо, огоҳ боша. ман не ҳар як тоҷикистонӣ сиёсатмадор боша, сиёсата дона. ман набаромадам дар роҳи сиёсат ки танҳо ман боомӯзум бидонам ва фардо дигар мардума лахатрон кунам. ту мегаи ҳама гапа бугӯи ёра дигар управлят карда наметавонӣ. ин мардум гусфанд нест ки мардума ман управлят кунам. ман мехоҳам ки мо ҳама каса ба ҳамватанон ватанмона управлят кунем, яъне таъмир кунем, созем, донем, камбудии якдигарро ислоҳ кунем, даст ба дасти якдигар битем, якдигарро ҳимоя кунем ва бигем ки ватана созем. ман ба ин мақсад дар раҳ биромадам, на ин ки ман бирам сиёсат боомӯзуму ана хидма қатъи мардумо гуфти ҳам гапо мардума дигар фақат лахатрон кунаму ай мардум пул бигираму намедонам баъд мардум баъд мара буга ин зурай президент шава. ман аввалш ки президент шавам нестам. президент ҳар як ҳамватан, ҳар як тоҷикистони мо худаш президент аст. яъне ки инҷа фарқ аст. агар рӯзе мардум лоиқи дона бига ҳамин бачаро биёрин як дар интихобот монем як интихоб кунем ҳамин бача як мефаҳмидагиш як хизмат кунад дар ватан. яъне инҷа демократия аст. инҷа қалғам ҳақ дора, лӯлитаборам ҳақ дора, лақаям ҳақ дора. фарзанди сарзамин бояд яташ не яташ як президент шаванд ки мо дар дунё нишон бутем, дигаронам нишон бутем ки мисол ҳаст. хай ҳеҷ гап надорам ягон сирок. аммо мақсади ман ҳар як ҳамватани ман аз сиёсат огоҳ буданаш аст. ба таҳқир ё ба танқид не. аз сиёсат огоҳ бошанд. баъзе ҷоҳо бале сиёсат бисёр дурӯғ аст, дурӯғҳои зиёд дорад. ҳамаш як фантастически кино бар ин аст. ин чизоро бояд бидонад мардум ки фардо як кас наёяд бо 30 соли дигар ёро лахатрон карда гуфти ҳам гапҳо болои сараш да бидава ахранҳоро биги гирдуванаш да наздик шида натона, на гап зада натона. тасмима бояд мардум бигира. на ин ки намояндаи мардум бугӯ як одама бигирӣ биёрӣ дар парлумон шикамша сер кунӣ буга ки байни мардум да безе ба иҷа зур будааст. ҳамин чизе буга ай тани мардум овоз бута. не, мардум худаш бояд овоз бута. намоянда памоянда дар кор нест аз мардум. мардум худаш бояд овоз бута. мардум майдон бироян овоз бутан бояд. шарт нест барои ягон чорабинии махсус омода кунӣ ва
ана гуфти ҳамун гапо сандуқ омода кунӣ ву косаву тавақ омода кунӣ ву баъд бия мардум мо интихобот мегзаронем итари референдум мегзаронем. Итари чиз нест. ҳозир инами онлайн шидагиаст. инами чиз инами чиза интернетча камтар барои мардум даступна мекунӣ. любой чизаку овоз да мемонӣ, мардум худаш галасават мекунад. ягон мушкилӣ надора ҳо ё не. нахри намояндаи мардум дар кор аст дар парлумон. ӯ чӣ намояндагӣ мекунад? кира намояндагӣ мекунад? халқа намояндагӣ мекунад. ӯ айтани халқ гап задист. халқ аз ягон чӣ огоҳ нест. мезоне намира огоҳ нест. фардо мебурад мега не қонун қабул шуд, не қабул шуд. намояндаҳо овоз доданд дар парлумонда ма кнопкаи сабза ҷиқи. ман ин чизоро аз байн мебарам. ман ин чизоро аз байн мебарам агар президентшам. хизмати ҳарбирам аз байн мебарам. вообще лозим нест хизмати ҳарбӣ. ҳамаги 3 моҳа ё ки 6 моҳа максимум. мисли мактаб курс бар ин мешавад. 3 моҳа. духтар бача бояд бирава ҳатмӣ мешавад. 3 моҳ яъне 90 рӯз ё ки бигем ки 6 моҳ. ситуатсияро нигоҳ карда мардум довоз намемонем. марҳамат. ҳамин хел мактабҳо мекушоем. мактабҳои ҳарбӣ барем. любой одам мерава, номуша менависа, мерава 6 моҳ дарса мегзара, учебкаша мегзара, хизматша мегзара, яроқ қатӣ кор кардана ёд мегира. сертификатша яъне ранги военный билет барем мегира дар дасташ ки инсон мутахассиси инами яроқ аст. метавона инами яроқ қатӣ кор кунад. ё 3 моҳ бошад. агар коме ҳар як яроқ да завқ дорад, яъне ки ҳар як яроқ алоҳида мекунем. мисол автомат, танка, дигар ҳамун 3 моҳӣ мерава, 3 моҳ курсша мегзарад, ҳамунҷа мегира сертификатша ки инами одам тайёр аст инами корда. ҳолати фавқулода, ҷанг, любой чида инами яроқа, инами техникара инами одам истифода мебарад. дорад нам сертификатша. военный билетша дорад. тамом. нахрин мода дар кор аст ки мо бигирем наме чанд сад ҳазор одама дар уҷа банд кунем 2 солу шагат ки бизава бихива бигарда. ҳамин асри замон ҳамун шидааст. ҳозир як байрактара бибин. нав дар хонаи момаш ховай чой хӯрда, кнопка дар пешаш, телевизораш дар пешаш, нав границаи Россияро задестай. похриншай. ай уда мо бирем техника, технология, илм, сохтан, рушд ин чизоро омода кунем. чо мекунӣ 2 сол як одамо тупой карда дар уҷа? хизматам аз байн мебарам. шахсан ман президентшам дар кор нест хизмат. хизмати ҳарбӣ дар кор нест. контрактник дар кор аст. контрактник яъне коме мехоҳад ҳам бо омӯза, ҳам контракти далнешӣ фақат барои сарҳадои мо дар кор аст. дигар бояд зан, мард, бачаву духтар яъне омода боша яроқ қатӣ кор кардана. брава 3 моҳ 6 моҳ бигем омода шавад ки ҳамин чишмоша пуша гуфти ҳам гапо автоматта разбор збор куна, парона ҳамун любой точкара, прицел, снайпер, дигар чизо омода боша. ӯро чӣ 2 сол дар уҷа вонӣ кунӣ, чӣ бигем ки 6 моҳ конкретна биомӯзиш. ҳардиш баробар аст. мисол ина дар аврупо университето 3 сола аст. баъзе ҷода 2 сола аст, баъзе ҷода 3 сола, баъзе чиёш. аммо да 5 сол аст. мисол гирем. нахрин як одамо 5 сол дар ҳамҷа мехапӣ. коротка программа, чотка. гузашт мегзара, нагзашт, нагружони программа қатӣ кор мекуна, мегзара, практика мекуна, корша кардан мегира. ҳамин мебахшен я мех задана наход, ту барои 5 сол бихонӣ.
همون دسه برو مالاتو که قپیدن شاید بگی میخه زدن شاید بگی کورکوس توستا یاد میگیری همین چیزا هست ما بسیار چیزا رو از بین بگیم که میگیریم میپرتو من شخصا اینتر پالیسیا اینتر دیبیلیسکی در پالیسیا رو از بین میگیرم برای ما دیگر پالیسیا میشود یعنی که میلیسا پلیسا نه لیبوس پیبوسش خاطی پول سیستمش حلش میکنم خلاص دیگه سیستم داخل میکنیم برای ما در единственный پاترول در کار است بگرده تمام اوترین است که 6 مدل 12 مدل 13 مدل عدل 7 مدل نمیدونم اوبوب موبوب نخری نمیامش در کار است کی در کار است همه یا برای زشیتای کی هستن کی هست کی را حمایت میکنن اینو коррупция анти коррупция болой коррупция поини коррupция тай коррupция бар коррupция کی در کار هستن همیو یا چی رول اجرا میکنن هیچ رول اجرا نمیکنن هیچ просто یک دیبیلیزم است خلاص همه اینو رای بین میبریم همش پول روز تکنیکا تکنولوژیا گفتیم گپو دیگر سمت میگیریم متخصصای دیگر تجارت و غیره ساختن آماده کردن ساختمون اگر در دیگر کشورها هم شما ساختمون باید خیلی شرکت های تاجیکی بروند بسازن همین ساختمون هم باشه شرکت تاجیکی باید بروه بسازه نه اینکه مردیکار تاجیکستان بروه شرکت تاجیکستان با کارگراش این همینجا خونه در کارای ساختنی او بیان تندرو را ببرن بیاین شرکت ها کار کنن نمیخواد شرکت ها شرایط آماده میکنیم تشکیل میکنیم که شرکت ها بیان کار کنن خلاص برادر دیگر یگون چشم بندی الف بتس نداره یگون الف بتس نداره برای همون کلان همون سیستم را عوض میکنیم و کنستیتوسیامون میست سیستم را عوض میکنیم کنستیتوسیا را بردم بقوت میکنیم معین میکنیم آماده شوی پرزیدنت و دفع شدن پرزیدنت 30 سالش معین میکنیم یعنی که انسان از 55 سالگی حق نداره بالا همین 30 سالی که مرد کی پنسیا میبروه 62 میبروه 52 میبروه значит 60 میبروه 55 سالگی آخران شانس داره که انتخاب ده بگذاره برای چی برای که اونجا 60 ده یا که 57 سالگیش ده آخران شانس داره انتخابات بره برای 5 سال کار میکنه بعد از اون 60 سالگیش ده پنسیا میروه انسان دیگر بعد از اون حق پرزیدنت شدن نداره یعنی که ما ستارت پرزیدنت قبول میکنیم و کنیت پرزیدنت 57 ساله 58 ساله باشه پرزیدنت شدن ده دیگه انتخابات رفتن ده حق نداره برای چی برای که 5 سال باید اونجا کار کنه 4 سال کار کرده یا سال آخرش پرتافته نمیتونه همین خیلی قانون نباید چوت کنیم که نه اینکه 90 در رفتگی آدم ما پرزیدنت میشم گفتم ممالی برای خیچه انتخابات ده موندن بگیره نه ایتر چیز در کار نیست پوست مالادیوش کار کنه نتونستی پرزیدنت شده هیچی نمیکنه تمام فرزندای شوه همین خیلی 35 تا 55 انسان میتونه баллотироваться کنه در انتخابات یا تو 57 الله اکبر 58 ساله نمیگذره در انتخابات تمام баллотироваться کردن نمیتونه 59 ساله نمیتونه کنیت پرزیدنتство باید باشه کو یا نباشه باید باشه کنیت نمیشود تو 99 100 ساله شوه گفتیم گپو با پامپرس بگرده در کنش زاگلوشکا زده که نگوزه گفته او را کالسکا قطی بردارن ایتای کشش گردناش نتری شیدگی روز رنگ مومالی بارین تری غاز بارین شیدگی او پرزیدنت بگرده بچه مالادیوش چیکار میکنه از او پیرگوز دینه مالادیوش با گفتیم گپو عقل سالم داره باید دیگر شوه برای همو باید توچکا مونیم یا که 60 سالگی آخرانه بعد از او مثال تو 60 ساله را انسان میتونه баллотироваться کنه
ё то 57 солара ё 55 солара ё то 50 солара аз ӯ боло синни сол балатир вица карда наметавонад. ҳамин хел бояд қонун кунем. Она шумо бара ҳамин дунё бибинед алик малик гуфтум ку рӯз фан мекунанд иллюзия гуфтум ку нами иллюзияши нами аст. Любой соҳа определённый вақт дора ки фалон сол баъд инсон президент сифада ё ки бигем ки корда наметавонад. Мумкин нест пенсия мебирояд. Дига барои кор намегиранд ягон ҷода корда. Не ки 90 сола мерава президент мешава. Ё ки Америка ва дигар ҷоша бибинед 80-90 сола рафта президент чидиста. Ида бояд мировой бояд қонун монад ки президент да баллотироваться мекардагӣ конечный возрастат мисол 60 сола боло набоша ё 57 сола боло набоша. То наму сола та ҳаққи баллотироваться кардан дар президентство дорӣ. Бояд и чиз боша дар мировой бояд боша. Авача аксар ҷора пенсионер баъзеш не арабои давлатои арабира бибин раҳ гашта наметавонад таи кашиш полотенса бардошта мегарданеш мерина кунжа тоза ка наметавонад она шоу бара ҳолиам президента каляска хати гаштиса ҳолиам президента чанд солай мегу мега 97 солай она шоу бара и молодёж чикор мекунад у бас нест пенсия намерава монда наши. Барои ҳамо мо дар Тоҷикистон аввалин бор наи точкара мемонем дар қонунмон ҷорӣ мекунем ки дар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон синни сол то 57 сола ё ки то 60 солара то онамо умра метавонӣ ки баллотироваться кунӣ. Аз ӯ боло шиди мебахши ака уже синни солат позволят намекунад президент чидан одих дам бигӣ. Анаму чи идеяе ки дошти ки оянда давлата бисозӣ ку ҳамура китоб ки бинавис пус молодёж бихонад. Яъне ки инаи хон набояд. Боқи саломат сарбаланд хунобуд бошед ҳамватанои азизам. Фардо дар бораи дарӯягӣ дикунагӣ бигем чи бигем карочи дар канали Муаззамахон Қодирова дар соати 6 карочи фаромӯш накунед биёен падержод кунед. Агар ки хоҳед ояндаи фарзандотона дуруст тарбия кардан дуруст таълим кардан ва фарзандотона солим кардан ватана муҳим солим кардан бидурӯед намхел каналҳоро падержод кунед. Не агар бигем ки мо чӣ фарқ дорад метавонем ки рақс бозӣ кунем. Худо нигаҳбонтон бошад. Фикр назартона зери коммент интизорум бародаро.